ягада. Пакето ку? Пакето мошинда? О чӣ ба нагирифтӣ биёри охи? Охай ман гуфтим ябора заправкаш мекунам янга ба мегирам миёрам шо. О ту дидӣ ки дар мошин пакета амура мегирифтӣ меомадӣ. Ҳар як амира ман тра бояд бугум. Чӣ Чӣ гап ғирғир кардед? Ди чӣ чи раис фамун янга пакето монда фамура биёр барои гуфтум. Дар мошин пакет буд нагирифта биёра. Ҳеҷ гап не, амир беғирғир мера миёр охи. Уф, эбра пекорча. Малиш, малиш. Ман ами шофёрти безор шудам. Чо кадай? Чӣ хел чо кадай? Инами раҳда омадеста будем 5 бор қариби аввал акнеме. Як бор шабахшидим гуфтум намегумта, 2 бор шабахшидим гуфтум намегумта. Э кадоми сарма мехӯрад? Э биё войми баъда ки и бача о худи Москваро хонду тамом кардам дигар. Но маълума ами хондагиш. Инами рӯз, инами ҳози омадеста будем, қариб дар тай 2 метр омадеме. Бо тарафи худаш не, о тарафи ма кадеста. Барои ҳамин биги даф ки шафиёта, ки ман дуюм бор набинам. Э занак, биё як бори дига шанс битем ша.